дирӯз як хабар шид оиди як ҷанг дар метро байни як зани тоҷик, марди тоҷик ҳамсарашон бо як кампири рус. Аз сабаби чи? Аз сабаби ниқоб. Кампири рус як журналист будааст, дар вақти ҳамун ҷангҳои пеш журналистигӣ мекардааст ва имрӯз бошад ҳамун планшетша гирифта акс мегирад. Акс мегирад ҳамун духтари ниқобпӯша ва рафта кашида гирифтанӣ мешавад ниқобаша аз сараш, фаҳмидед? Ва пас марди тоҷик ин гуна корра дида дод мезанад, мегӯяд ки ин виҷдони ман аст, ту чӣ кор кардости ва латукӯбӣ мекунад бо ин кампири рус. Мардуми гирди атроф ина мебинанд ва мераванд халоскунӣ, пас бо видеонавор мегиранд, ин видеонавора мегиранд дар ҳама ҷо паҳн мекунанд, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram ҳама ҷо паҳн мекунанд. Хулоса дар он ҷо мегӯянд ки зани рус, кампири рус ва як корреспондент будааст ва танҳо акс гирифтааст. Аз ҳамин як акс ин марди тоҷик асабонӣ шудаасту ва чӣ карда хулоса як чизи нав бохтестанд, фаҳмидед? Измухи слона мекунанд, мегӯянд, яъне аз паша фил сохтестанд, фаҳмидед? Ва чӣ гуфтанӣ ҳастанд, бародарон, эҳтиромона бо меҳру муҳаббат ба шумо хоҳиш мекунам. Шумо як чиз донед ки аз Русия инами дар марказҳои шаҳр бошад, ин гуна либосҳоя ҳеҷ кас дӯст намедорад. Ҳамин русҳо дӯст намедоранд, бардоро, фаҳмидед? Ин ҳамин гуна ҳиҷоб, ниқоб ва ғайра, фаҳмидед? Ягон кас дӯст намедорад. Лекин шумо ниқоб пӯшидагӣ бошед, бо хубтар мешуд ба фикри ман ки агар ки шумо як ҳиҷоб мепӯшидед, як рӯтона нишон медодед, фаҳмидед? Барои ки мардуми рус бисёриш чӣ мегӯянд, ненавидед, ба русӣ бигӯем якан, умуман дӯст намедоранд ва метарсанд, фаҳмидед? Барои ки ин барои онҳо як чизи чӣ даҳшатовар аст, фаҳмидед, бародарон? Шумо бояд донед ки дар хабарҳои охир як дуромада хабарҳоя хонед, чӣ гапи хабар шидастааст дар дунё, чӣ гапи хабар шидастааст дар Русия, фаҳмидед? Барои ки дар он ҷо бар зидди тамоми муҳоҷирон ҳозир ҳастанд, фаҳмидед, бародарон? Алалхусус ба зидди ҳамин мусулмонон ҳастанд. Илтимос мекунам ки ҳамин кай ки шумо ягон давлат ба зиндагӣ мекунед, аз қонунҳои он давлат, аз анъанаҳои он давлат ва аз ҷое ки шумо зиндагӣ мекунед, маҳаллае ки шумо истиқомат мекунед, як хабардор шавед, фаҳмидед? Дар назар гиред. Хусусан масъалаҳои либоспӯшӣ ки аз сабаби ҳамин шуда мо ин гуна видеонавор кардоистем. Мефаҳмам ки барои бисёриҳои мо ин гуна либоспӯшӣ як қисми дин аст, вале дар кадом кишваре ки шумо набошед, он қонунҳои худ дорад ва тарзи зиндагии онҳо фарқ мекунад бо тарзи зиндагии мардуми тоҷик ва қонунҳои мо. Масалан, дар ҳамон Қавқози Русия бошад, ки заминҳои мусулмоннишинӣ зиёде дорад, пӯшидани ниқобро охирон солҳо чанд бор гуфтанд ки манъ кунем. Бибинед ки дар Қавқоз ин гапи хабар бошад, пас оиди дигар шаҳрҳои Русия чӣ мешавад? Лутфан, бародарон, хоҳарон, маро дуруст фаҳмед. Ман бар зидди на ислом ҳастам, на бар зидди шумо ҳастам. Дар хотир дошта бошед ки бисёр одамон дар Русия ба ниқоб бо як назари тарс нигоҳ мекунанд, ба як назари нохушӣ нигоҳ мекунанд. Мефаҳмед, бародарон? Зеро барои онҳо ин гуна чизҳо як номаъруф аст ва бегона ҳаст. ба фикри ман хубтар мешид ки агар ки шумо ба ҷои ниқоб як ҳиҷоб мепӯшидед, лоақал ҳамун ҳиҷобам бошед, бо айбтон намеёбанд, лекин лоақал бо кори каме хубтар мешид ба шумо рафт. Ва бибинед ки ҳамин бачае ки дар ҳамун ҷо ҷанг биромад, кати ҳамун кампир муҳофизат кард аз занаш, бибинед ки бародарон салони статяк шудан, ҳозир метавонанд чӣ коре ки хоҳанд метавонанд кунанд, фаҳмидед? Он дар давлати худашон ҳастанд, бародарон. Метавонанд шуморо ҳар як чизои вазбин бор кунанд. Аз ҳамин сабаб мегӯям ки бародарон, хоҳарон, худтонро эҳтиёт кунед. Як пеш аз берун биромадан, як ҷо рафтан, як каме бибинед ки чӣ гидри атроф шидаста, фаҳмидед? Қонунҳое бинед, тарзи либоспӯшия бинед. Ҳамин буд суханои ман. Иштибоҳ карда бошам, маро бубахшед. Як паёми ман буд. Ассалому алайкум. Зинда бошед, сарбаланд бошед. Ассалому алайкум.